روز 6 июн дар кишварҳои иттиҳодии Аврупо райдиҳӣ барои интихоби вакилони парлумони Аврупо оғоз гардид. ҳамакнун давоми 4 рӯз 370 миллион нафар дар 27 кишвари иттиҳодии Аврупо вакилони ин ягона неҳоди қонунгузориро интихоб мекунанд. нахустин шуда рӯзи 6 июн дар Нидерланд овоздиҳӣ шурӯъ гардид. имрӯз 7 июн дар Ирландия ва рӯзи 8 дар Латвия, Малта ва Словакия овоздиҳӣ баргузор мешавад. дар бархи кишварҳо интихобот 2 рӯз доир мегардад. дар ҷумҳурии Чех рӯзҳои 7 ва 8 ва дар Итолиё 8 ва 9 овоз медиҳанд. дар кишварҳои боқимондаи иттиҳодии Аврупо интихобот рӯзи 9 июн баргузор мешавад. ин даҳумин интихоботи умумии мардумӣ ва нахустин баъд аз ихроҷи Британияи Кабир аз иттиҳодии Аврупо аст. дар маҷмӯъ барои роҳ ёфтан ба парлумони Аврупо намояндагони 200 ҳизбу ҳаракатҳо аз кишварҳои Аврупо рақобат мекунанд. бино ба гузоришҳо аксари нерӯҳои сиёсӣ дар интихобот ширкаткунанда аз Украина ва сиёсати сахтгирона алайҳи Русия пуштибонӣ мекунанд. аксарияти ростгароҳо низ аз ин мавқеъ ҷониб доранд. қисми дигар аз популистҳои рост ва чапгаро мухолифи пуштибонӣ аз Украина ҳастанд. муҳоҷират, тағйирёбии иқлим, масъалаҳои иқтисодӣ аз ҷумла нархи нерӯи барқ ва масъалаҳои амниятӣ аз мавзӯъҳои муҳими раванди интихобот арзёбӣ мешавад. дар остонаи интихобот хадамоти истихборотии як қатор кишварҳои аврупоӣ аз ҷумла ҷумҳурии Чех ва Белгия аз кашфи як шабакаи нуфуз ё таъсиргузори Русия хабар доданд, ки иддаи аз сиёсатмадорони саршинос, умдатан популистҳои ростгаро бо он ҳамкорӣ карданд. гуфта мешуд ҳадафи ин шабака аз ҷумла таъсир расонидан ба интихоботи парлумонии Аврупо будааст. дар назар аст ки натиҷаҳои аввалии интихоботи парлумонии Аврупо шаби 9 ба 10 июн баъд аз анҷоми райдиҳӣ эълон шавад. шаҳлои Абдулло, Радиои Озодӣ, шаҳри Брюссел, Белгия.